ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони задманд ва балечикҳои канали секретҳои устогӣ. бародари як ҷавон ташаккур барои дастгириятон. барои ҳамин стойка пурсиден, ҳамин навчукое ки усто шидесен, амира пур савол доден, хоҳиш карден зиёдаи 30 нафар ки ҳамин стойкаҳое ки дар шубаи сафед, шубаи тоҷикие ки мегӯянд мекунем ва травертин стойкаҳои амура мақсад ки мода гавзан. бародари азиз, расходаш ихе мешава. дар ҳамин стойка 3 дона, 2 дона то 3 дона скотч мера. ина фарз кунем 3 дона скотч мера 10 сомонӣ 30 сомон мешава. 2 грамм лак мерава ки ам 2 грамм лак 7 сом 8 сомон мешава. баъд ҳамин шуба 2 литр мерава ки 2 литраш 18 сом мешава, 22 сом мешава, қам мешава. 18 сом 17 сом мешава. плюс минус ҳама 60 сом 70 сом ҳамин стойкада расход мекунем. баъд ин хелай бародаро ки стойка ба стойка дорад. ин стойкае ки ай тарафи дасти рости шумо дар ҳамин шоколадный свет дар фасад задагим, ай ҳамада экономичниш ҳамиай. мақсад ки ай болои шуба зада мешава. ин мобайангиш ки ба ранги оранжевия, ин ҳамчунин ай болои шуба зада мешава. баъд ай тарафи чап якуме ки коричневый свет қад задагим, на сафед коричневый свет. ино ду светаҳанд. аввал сафеда мезанӣ, баъд скотчота мезанӣ 2 сантиметра, скотчи 2 сантиметра қатӣ. баъдан коричневийра мезанӣ, қатӣ ҳамун сокулаш. хулоси гап бародаро, ин навори мо барои 30 нафар хоҳишмандое ки барои ҳамин стойка хоҳиш карданд ки ҳамин стойкаро пешниҳод кӯ ки мо дар борааш каме ҳам боша информатсия бигирем. бародаро ин қадар расход мешава. масъалаи дизайнериша ира хитон придумат бикунем, бо чошачхеликӣ мекунем. ҳар як стойкае ки мо мекунем, мо мақсад дизайнерии худмон, придуматии худмон. боқи наворора дастгирӣ кунем, иншоалло ки ҳаракат мекунем, беҳтарин наворора пешниҳод кунем. ва бародарое ки мехоҳем кор ёд бигирен, ҳамеша бо ҳамин канали мо бошен. чизе ки мехоҳен ёд бигирен ё секретча буфаҳмен, дар ҳамин канал муроҷиат кунед. навора паҳн кунед. саломат бошед.